ба ғайри ишқи ту ма ҳама чӣ ёфтум ҳаётда, ба ғайри ёди ту ма местам 100,000 ётда. Ту фарзанд нахости фигураи фасона, ма хостам фарзанде шаво нақлш кунам афсона. О ту ба зеби хушругии ту да ма қоил, ту киштии барталаб ма хушкии як соҳил. Гуфта буди дӯст медорам неки нагуфтӣ, барои чӣ ишқ чӣ байни мо боша, чӣ байни коғази қайчӣ. Ту дӯст медори сигарета барои дардодар, дӯст медори дуди каляна барои сар додан. Гулане алова дӯст медори барои об додан, амара дӯст медори барои азоб додан. Ки мебина роҳатта аки кадат калонат, буке тои гули қоқши дай да таи балконат. Ки мебина роҳатта аки кашид азобат, ки будак поспони таги хонат то вақти хобат. Ту ай кӯдакит хушрӯ будӣ ба гули вехи гӯшат, бе макияжа прическа ба миҷаҳои бетушат. Дили ошиқам да танат ранги гули печак шид, да суратҳои беэффектат ки ба плёнка печат шид. Аҷоиб давра буда на лайка на смс, варақа ручка вхат да пушти дари подъезд. Набуд телефон, набуд секрет, набуд кипсейфи аплок, набуд дар вақти ҷангомон номерои ма да блог. Ишқи мо як бур буду, як танаи деволе, номи ма ҷамъи номи ту баробари лове. Ишқи мо хати ошиқӣ буд ба дасти ҳамсинфомон, не ки сабаби ҷудоимон ма да нофаҳмомон. аввалин хати ошиқим даёта ё ки не, ма шабоз ай доми яфтам ай синфи неиге. Ай пеш нагуфтам ки яке ақоратам накине, шумо мада маъқуле на руси ма мешен ё не. ҷавоб надоду розӣ буд барои надаридак хатам, синфи 11 шид занги охир мактаба кадак хатам. Занги охир да хати ма буд, ма хирсам будам, ӯ давра ӯ насибаба ама шаҳбоз будам. аҳози вақти гаҳай ма қапидам репа, ӯ боша рақосаҳай рақосаи дискотека. шабоз шом шид насиба шидак диля, дига мо ба ёди якдигар намекунем гирья. ҳаёти мо дигар шид, ма ву ту кайф дашиштем, фаҳмидам маззаи кайфа дурай маззаи ишқем. ту ёди ма надорӣ, ма камкам мекунам ёд рӯи ту пеши чашмо меям, мега маем меҷодат, мега омадам меҷод кун, мега шона бедор кун, мега ёди номи худмона ай танай девор кун, мега ёд ки пушти мактаба рӯзи якшанбе ёд ки пушти багатира гармии абеда. мо мекардем дар кино медидем чӣ корера, ма мешидам диего та наталия орера. ма ёд кардам аму ишқи кӯдакии бемачака, тарсида меқапидаша набина наганочата. рӯзе усунат биханда тамом ошиқи ётис раки ягувар недодар, пиём ба кампоти бояд се сомон, аму рӯз ёби ба ягон баҳона бихари касетай магнитофон. гурӯҳи иқболобад байди бевафо ёрам ё ки чакчаки борон, ошиқи демнай хата ба аму мекни ёром. ту таги падесонда хати мачақчақ кенти малавидонда, охрана ки наёя ка паролуштак барои ҳуй хурдани май таги домр. ту калон шидиву шабоз аму кӯдаки хон буд, боварат мекард асло нисбатат фикри бад набуд. ӯ вақт лабуд бепамада нохунакот белак буд, ма о мешидам ҳардо фесанам паронди қош. ма ошиқи камбағале шоҳона дӯстар медошт, салавот бар гузаштамон, салом ҳаёти намо рӯзомон мегзара ба хобу ба бедори шамон. ай пушти кайф ай дастоди орзуву ама чӣ тамарам ранги ту ай дастодам, намозам аз чӣ тамарам ранги ту кайфам тирам ранги ма кайфи ма заёби шишада, ту заёби алафи. ду кӯдак будем ошиқ будем ба ҳам лоиқ будем, шарм доштем тарс доштем ба ҳам содиқ будем. ози шарму ҳаё намондай нада туву нада мамара, кароли ред меган тира да клубодама. ма ҳайвон вори да репом ҷон мекунам гапой бешарми, ту ҳайвон вори белибос лич беброи мерақси. ҳамишидак ҳаёт мон ҳаёти шабон намон, дига дар рӯи ма ва ту нуру шармам намон. фарзандомон ҳақ доранд ай мо шикоят куна, гумроҳи бад шидем худо моро ҳидоят куна. дури бадем ай раҳи рост да байни раи каҷем, соҳиби фарзанди хубу не ки волидайни фачем.